салом алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. банки миллии тоҷикистон 1000 рубл 150 сомону 60 дирам. амонатбанк 1000 рубл 139 сомон. банки эсхата 1000 рубл 143 сомон. спетаминбанк 1000 рубл 151 сомону 50 дирам. аз приложени осон бошад 1000 рубл 150 сомон. агар 10,000 ба тоҷикистон равон кардем 1500 сомон мегзарад ва камисаш бошад 100 рубл. имрӯз 7 апрели соли 2022 1000 рубли русӣ ба 150 сомон баробар шуд. 100 доллар бошад ба 1250 сомон баробар шуд. 100 евро бошад ба 1365 сомон баробар шуд. аз худи Сбербанк агар сум ба тоҷикистон равон кунед 1000 рубл 150 сомону 60 дирам мегзарад дар картаи тоҷикистон. агар ҳисоб кунем 5000 ба тоҷикистон равон кардем 753 сомон мегзарад дар ҳама банкҳои тоҷикистон. бародаро, лайкҳоро пахш кунед ва фикротонро дар комментария бинависонед. раҳмат барои дастгиритон. мо миннатдорим аз ҳар яки шумо.